Ulug' Husayn chiqish qilgan odamlar durust. Blogeri знаки YouTube'da постоянно смотрит местами, они одам только yordam beradi. Молодец. Ulug' Husayn, rahmat kalom shoma. салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанону ҳамдиёрони азиз. ин бародари моя, ин тағояи моя бисёр подписчикои мо мешиносанд. расо 1 сол пештар моҳи рамазон буданд, мо ҳам бо ҳамин газ навор карда будам ки ҳамин тағоиба мо паспорт карда истодем. алҳамдулиллоҳ, худо ба шукр, видеои мо як фоидае дод ки барои тағо ки пайдо шуд. Тағоҷон, видеои худомои тамошо кардан ку ба шумои занг задан. номашон чӣ буд? Аловаддин хон. акои Аловаддин хон. Ман миннатдории худам ба он кас мерасонам ки хело дастгирӣ мекунанд. мана бародаро паспорта кушода ва нишон додан мумкин не. ин кас соҳиби паспорт шудан, соҳиби снил шудан. худо хоҳад иншоалло ин каса пенсия ба туғрӣ карсодем. бародари азиз, ин одам як поча кашон не. ҳамин моҳи шарифи рамазон ба оле регистрация накардем. таго карта доред ё не? Карти Сбербанк Не, ё карта? озиба нест. кай мекунед иншоалло карта? Не, рӯзи сешанбе регистрация шавад агар, сони Сбербанк карта мегирам. худо хоҳад ин кас карта. номери ман дар зери навор мешавад. дӯстои азиз, порсолам бародаро хайр карда буданд, оварда дода будам. таго худатон гап занед. мо дар ини канал ба навораш хай метавонед даромада тамошо кунед. номери ман дар зери навор мешавад. дар ҳамин моҳи шарафи рамазон чанд қадаре ки тонед, ҳамон номер ба Сбербанк аст. аллоҳ шоҳид, бародари азиз, мо то ин дам 1 рубли ягон бародари хурдагӣ нестем. не ки ҳаққи мо дига одамо хурда фиребу найран карда гурехтагӣ рафтагӣ ҳастанд, не ки мо алҳамдулиллоҳ ина позволят намекунем. барои ки умри одамизод пагоҳ чӣ мешавад мо намедонем. барои ҳавай бародари азиз, имрӯз зинда ҳастем, пагоҳ мурда худо медонад. барои ҳавай ҳама вақт дар фикри якдигар бошем, ҳамеша ҳаракат кунем ки як каме ҳам бошад барои бародар хоҳаронамо, як фарзандои диёр ҳамватано ёрдам карда бошем. дастоини бародароба, дастоини ҳамватаноба ҳамеша мо тайёр ҳастем ёрдам кунем, не ки крисаоба не. прямо мегӯям, да ман ҳамахе одаме ҳастам ки ғайр аз парвардигори болои сар ягон кас ба наметарсам. ман чизе ҳаст дар рӯи забонам ҳаст, чизе ҳаст дар дилам, ман мегӯям бародари азиз. ягон хатогӣ, ягон гапи зиёдатӣ бошад, ман бахшиш мепурсам, не ки ман ҳаракат мекунам ки ягон каса хафа кардагӣ набошам. ҳамин якдигара хафа кардан ин кори одамизод не. ҳаракат кунем ки якдигара ҳурмату иззат кунем, якдигара хафа накунем. бародари азиз, тағоба каме ҳам бошад хизматона расонед. ягон чӣ мегӯяд тағо? моҳи рамазон ба тавбиқ ҳамашон мезанад ки мо 1 сол пеш ҳамин канали мо ба баромада гапи мое гуфтем. ҳозир ба документ тайёр кардем. чанд сол шуд шумо дар ҳамиҷа? 33 сол ё 34 сол ман ҳамиҷам дорам. 30 сол шуд. ҳам паспорти российский гирифтем. ҳозир ба ман поликлиника рафта, ҳозир инвалидность каростам. доктора рӯзи сешанбе бо 4 доктор зашунам дар бор. сони инвалидность тайёр мекунам. пенсия мегиред баъдан хулоса? худо агар хоҳад сони пенсия мегирам. ёрдам кунонада ман хурсанд мешавам. раҳмат. худо хоҳад ёрдам мекунам, бародаро ҳастам. ман медонам ки шумо ёрдам дӯстон. Ulug' Husayn chiqish qilgan odamlar durust. Blogeri знаки YouTube'da постоянно смотрит местами, они одам только ёрдам берadi. Молодец. Ulug' Husayn, rahmat kalom shoma. саломат бошед тағоҷон. дар фикри якдигар бошем, дар фикри ободии ватан бошем. аз хуҷдат накунед, ин одам 30 сол будагашон сабаб дорад.